این شجاعت به این جوانمردان дар сегменти тоҷикии интернет моҳҳои охир пахши мустақими барномаи ҳақ ва ботил шӯҳрати зиёд пайдо карда истодааст. ровии барнома яке аз роҳбарони гурӯҳи 24 Ҳусейн Ашуров мебошад. манро дарс додагианд, марам ҳамо дарс додагианд. аммо имрӯз Рустами Омалӣ хусусияти ин пахшҳо дар он аст, ки ҳар кас метавонад ба таври дилхоҳ ба онҳо ҳамроҳ шуда дар бораи мушкилоти имрӯзаи аҳолии Тоҷикистон ҳарф занад. яке аз шартҳои асосии иштирокчиён ин ошкорбаёнист, яъне баромадкунанда бояд бо рӯи кушода ширкат варзад. мехоҳам ки агар ҳамун ҳукуматдоро суҳбат ба ман мехоҳанд, ҷолиби диққат аст, ки ҳар рӯз шумораи онҳое ки мехоҳанд режими Раҳмон ва вазъи кунунии Тоҷикистонро танқид кунанд, сарфи назар аз хавфи таъқиби мақомоти амнияти Тоҷикистон меафзояд. гузашта аз ин ширкаткунандагон намояндагони қишрҳои гуногуни аҳолӣ, муҳоҷирони меҳнатӣ ва модарони танҳо, зиёиён ва муҳоҷирони сиёсӣ мебошанд. қариб дар ҳама барномаҳо биновар иштироки ҷонибдорони режими Раҳмон баҳсҳои хеле гарм ба амал меоянд. ёдрас мекунем, ки моҳи ҷорӣ дар шаҳрҳои Исфара ва Хуҷанд мақомот навиштаҷотҳои дар деворҳо гузошташударо, ки дар он истеъфои Эмомалии Раҳмон талаб карда шудааст, ранг мекарданд. ба ақидаи нозирон он чизе ки рух медиҳад, аз рушди босуръати сиёсисозии тоҷикон шаҳодат медиҳад, ки наметавонад режимро нигарон накунад. хабареро дарёфт кардам дар бораи ҳабси бобои Дона ё Дониёр, он мусафиди 80-солае ки алоҳида бояд вокуниши васеъ дар бораи маҳкумшавии Дониёр Набиеви 87-соларо барои фаъолияти хайриявӣ қайд намуд. дар пуштибонӣ аз Дониёр Набиев дар шабакаҳои иҷтимоӣ флешмоб роҳандозӣ карда шуд. садҳо нафар паёмҳои видеоӣ сабт карда аз мақомот фавран раҳо кардани Мӯйсафедро аз ҳабс талаб доранд. ака одамое ки бобои Донара зиндон кардан, яқин медонам ки вай худо ку наметарсад.